Рӯз бахайр, дӯстони меҳрубон, рӯз саид ҷамоа муборак. Хоҳиш мекунам, хоҳиш мекунам, илтимос мекунам, ҳамҷа се сурат мемонам. Бародаро гум шидагиян, якташ 2-3 рӯз шид, якташ 5-6 рӯз шид, мақсад, якташ 10 рӯз шид. Илтимос, ҳамин навора паҳн кунем. Мебинам, 20 000, 30 000 то 100 000 просмотр мегира. Лайки шумо 100 сум, 100та, 200та, зури зур, зури зур 1000та. Мо мусалмонем. Ҳамин додари ман ё шумо аз як кас дига гум шава, чӣ кор кардан дар кор? Бояд мо дастгирӣ кунем. Аз шумо хоҳиш менам, ҳамчун мусалмон, ҳамчун бародари азиз, илтимос, ҳамин суратҳое дида истоде, ба хотири ҳамин бародаро. Ба худо, ай лайки шумо ман сом кор намекунам. Просто вақте ки ҳамин баъзе одам лайка намефаҳмам, вақте лайка мемонӣ, ҳамин навор бисёртар мебинанаш, дар дарни Ютуб медорад, дар чанд кас мерава. Хоҳиш, навора паҳн кунед. Раҳмат барои дастгиритон. Ассалому алайкум. Акай Суҳроби мо боша, рӯзи 22 май охир омад ба хонашу гап задагиай бобои ко Суҳроб. Ай дигариш, бародару азиз Кабирзода Шодибеков Ҳамзаалиёвич, таваллудаш 2005, 4 май, саҳар аз хона баромада ба дига корхонаш омада, аз ҳамунҷа баргашта рафта, дига ям дар связь нест. Бародарои азиз, хоҳиш мекунам, дар зиндон ҳастед, дар СИЗО ҳастед, дар ягон ҷо рафтагӣ қатъи арӯсотоне, ман намефаҳмам чӣ бигӯм, сахт нараса аҳли байтона. Илтимос, ба аҳли байтона занг бизанед, ташвишанд бародаро. Хоҳиш мекунам, аз шумо илтимос мекунам, ки ин рақамое ки 60 90 мебинед ё ки унав пешангиш акаи Суҳроб буд, вайш рақамҳои соҳибошу дар рӯи экран мондагианд. Аз шумо фақат, мардуми мусалмон, мардуми тоҷик, хоҳиш кардам, видеора, навора паҳн кунед, як комментарияи хуб бинависед, то ҳамин бародаро ба хости Худо пайдо шаванд. Раҳмат барои дастгирии ҳаматон, ки чӣ қадар дастгирӣ мекунед. Бачаҳои азиз, додаракҳои гумшудагӣ дар ҷое ҳастед, ба аҳли байтона занг бизанед, ки дар ташвишанд. Худо нигаҳдор. Ассалому алайкум.